салом дӯстони азиз, ҳама кас ҳастозен хубен, саломатиятон хубай. Дар имрӯза видео бардоро як телефона ба шумо камтар маълумот метавам. Samsung Galaxy Note 20 Ultra бардоро. Телефон қатиш чӣ дора, мисол хеле характеристикаш чине, ручкаи дидесин дар рӯи коробка и барои чӣ ҳамаша бардоро гап мезанем ози ба видеои моро тамошо кунем. Бигзарем ози дӯстон дар дуруни ҳами ози ҳуиш мекунем. Қоғаз чақадр мебаремаш ки удоб мешава. Телефон ҳам мебарем бардоро. Телефон пачкай наклеткаи десен ира мечаспонем ози дар танаи коробка часпондем бардоро. Телефон гӯё ки наошид. Телефона часпондем бардоро. Телефон бо як бор дига ҷои серияни номераш ина моделаш, ручка. инам хеле телефон бардоро. Телефон пач кашид. Ози мезанем ҳуиш мекунем. Шамшерти ден задем ҳуиш кардем. Дурун шавӣ мекунем ки чӣ дора мебинем. Видеора то охир тамошо кунем бардоро. ҳуиш кардем, телефона бировардем, не килонкаша ози меканем айтарош. Бардоро гирифтемаш. Қатиш зарядник, наушник, кабел ҳам хеле чизо дора бардоро. Сӯзанак шай. Характеристикаи дурун шай бардоро. Не зарядник шай. Бистри зарядка, ина ҷои зарядник шай ден чӣ хеле. Ина бардоро, ина AKG наушник шай. Наушникои AKG-ро хитон медонен чӣ хеле бақувватай. Ина кабел шай бардоро. Кабеле ки оригинал заводской. Мекаши 1.5 метр дарозӣ дора. Ҳар ди ҷои зарядникаш ҳар худаш як хел десен бардоро. На телефон состояние пачка истифода бурдаги нест. Телефон дар бораш хеле маълумот додесем. Килонкаша кандем. На бардоро сета суратгирак дора. Поёнашда модель шай. На ҷои зарядник, на ручкаш, микрофон, калонкаш и болошай. Дизайнаш нам хеле бардоро. На тай телефон, бараш ина, болош ина. Я бараш бо бардоро ина. Ҷои суратгиракаш, ҷои моделаш. На ручкара мебарем ози. На ручкара бировардем бардоро. ранги пашти ручкаи обичной не болода чиқ-чиқ мекунад. Овоз дорад диде. Меша ки намерава. Оз телефона гирон мекунем. Телефона гирон мекунем бардоро. Дальше настройкаша туғри мекунем. Мисол телефон удоб мешава барои кор кардани мо. Телефона гирон мекунем, оз настройкаша ҳамаша туғри кунем. Ама камера, памера, окей. Назад подсветкаша баланд кардем бардоро, ина кор куни телефон. Ден чӣ хушу кор мекуна. Хеле модели зурайда. Ана баъд ба ручка мегирем, менависем бардоро де. Хеле бо нависта ҳам мешиде. На. Чӣ хеле фасона. На навистем. Ба ручка чӣ хеле де нависта ҳам меша. Ана бардоро камераша мебинем оз дар кӯча, ина чӣ хеле дар дарни домо. Камераша мебинем чӣ хеле тоза мегирад. На бардоро камераша ҳам хеле тоза. Любой хел съёмка мекунӣ. Ягон чӣ надора. Камераш тоза буде бардоро, инам хеле. Чӣ хуш камера мекунад. Пеш қафоша мекунем ина. Ҳамин қадурира шумо метавонед ки пеш кунем бибинед ҳам соата. Ez danira бо қафо мекунем. Мисол хеле ҳади десен хайхтон. Пеш мекунем, қафо мекунем, ҳамаи чира пеш қафо ранги дурбин боре мебинӣ бардоро. Деҳат суратгиракшам фасон буде. Пеш мекунем, паррандора мебинем. марғовиёра ина бардоро дидем чӣ хеле пеш мекунем мебинем ҳамаша. Хулоса инам хеле буде телефон. Тамошо мекунем далчи бо. Ози барои бозӣ кардан чӣ хеле ҳамин телефон.
яду бозӣ ба қувват настройка мекунем, баъд бозӣ мекунем бардоро тамошо кунем барои бозӣ чӣ хелаям телефон. Мисол барои бозӣ детский бозӣ пешкунак якм бозӣ бардоро бо баъдаи бо дигар бозиҳо ҳам мекунем. Мисол тамошо кунем, нигоҳ кунем чӣ хеле ба ҳамин телефон шумо чӣ хел бозӣ мекунем, чӣ хел бозӣ намекунем. вақтан ҳамин телефон аз стоита гирифтан ё нагирем. Мисол нигоҳ кунем бардоро як бозӣ дигарам мемонем. Агар ин бозӣ тамом мешавад зурай дидем 100%. якм ҷо гирифт. нехе менависем бо дар буруи экран GTA бардоро. GTA ҳам 100% намечаспад дар телефон. настройкаҳоша туғри мекунем бардоро бозӣ мекунем ака. ие бозӣ зурайд бардоро. ин телефонҳо мисоли бозиҳо дар як телефонҳо мечаспа агар партои яки дар ин телефон намечаспа вообще зури бадаеда коркуниш сӯса ба қувватай процессораш памяташ ба қувватай озушам ба қувватай барои бозӣ кардан. Агар мисол хеле ҷостики барои бозӣ кардан мо дошта бошем удобнее барои бозӣ кардан. ба телефон намеқапем бозӣ намекунем, ки ба ҷостик меқапем бозӣ мекунем, хеле бо удобнитар мешавад. ҳам хеле бозиҳо да бозӣ мекунем ки ба кадом бозӣ мисол чӣ хеле не бозӣ диюмаш буд бо бозӣ сеюм чорум мекунем ки чӣ хел бозӣ мешавад дар ҳамин телефон. агар шумо мисол метавонед ҳамин телефонро бигиред дар бозӣ кунед бардоро ҳамин телефон ҳам хеле бозиҳо карда мешавад. баъд удобнее бозӣ кунишам хеле бозиҳое. дальше бозӣ мекунем бо ягон бозӣ дига шамонем ки чӣ хеле баъд мисол бо маълум мешавад қабои бозӣ кунем бо бародароз бо бозӣ дига шаямонем. бозӣ қатиям соз будай намечаспидай соз будай бозӣ қатиям мешидай ки мақсад меарзидай ҳамин телефона ки бихари бозӣ кунем. ина нигоҳ кунем вообще намечаспа исусу вообще намечаспа вақти бозӣ карданда. ин бозира чизаш ба қуввата ина бародаро бо ягон бозӣ дига бошим пешкунагинем нигоҳ кунем чӣ хел бозӣ мекунем вообще намечаспа чӣ хел удобнее поворот кардан ба хел ҷостико буд дошта бошем хел ҷостик бихарем бо қатъи ҳамин телефон бо хубтар мешавад. баъд ин ягон бозӣ дига шаямонем бозӣ ина пук мобайла чи ҳам хеле бозия бардоро хай ҳари бозиҳо қа маълумот надорем хай мумкин шумо маълумот дошта бошед. оз мепарем бозӣ мекунем настройкаҳош хеле хушоям давидан павиданаш ҳаруда гирифтан удобнее да и бозӣ кардан бародаро ин телефон. я бо ягон бозӣ дига шаямонем мисол оз як бозӣ дига шамонем настройкаш мекунем ин бозӣ шамондем бародаро бо ина ба ина нигоҳ кунем чӣ хел бозӣ мешавад ба ин телефон. ина беҷостик бозӣ кардесем бозӣ беҷостикам удобнее бозӣ кардан. чӣ хеле гуфтам бародаро ин телефон стоит мақсад барои бозӣ кардан барои зарядаш ҳама тарафа да ин телефон. бозӣ мекунем ина бародаро нигоҳ кунем худо тарзи бозӣ карданаш вообще ягон кас тора наметавона зада ягон кас дар ин бозӣ киштата мумкин натавона соз бозӣ кунем. чӣ хел удобнее мешакем кур намешавад пушташ тоза вообще
ба ручка ҳам шакидем, то зай хиркуниш қа бисёр намера ва хирш мекунем.